Салому алайкум, бачако. Ина устохонаи 46, пеши автодром, рӯ па рӯи автодром як чия, стоянкаи ҷои мошинсозкиния. Ина мерем як пеши як усто. Усто бисёр устои нағз айда. Салому алайкум, ака, созен, хубе? Мешашкомай. Ин ҳамин усто айҷура, устои моторист, любой мошина метона. Инаҷа автодром да меои, сини автодром мегарди, ай тарафи 46, дасти рост, спайот, пеши спайот ай. Устои тоза кора. Чӣ мешавад вақти газа зад яка, вақти газа задӣ, ҳам беаҳамият кард, масата тез залиш кард, намтарӣ мешавад. Масалан, дер дер бачо алиш кунед. Дер дер. Дер дер алиш кунед.